айма хафа нашав. Просто суратота як хеле фотошоп кун ки вақте ягон ҷо вохирӣ миёй даказат карда бутони ки аму хитӣ. агар дарё қоқ шава мурча моҳира мехӯрад, сел ки биёя моҳӣ мурчара мехӯрад. ҳамаи чӣ ба вақташ. сабр дошта бош. лаззати доштани як дӯсти хуб дар ин дунёи бад мисли кофе хӯрдан дар таги барфай. рост ки ҳавора гарм намекунад, лекин дилта гарм мекунад. ира дар беҳтарин дӯстат роиш кун. ҷураҷон, iPhone 15-рам дошта бошӣ, агар антеннаш гум шава ё интернеташ тамом шава, бин чӣ хеле ҳисси бад дориша. духтарорам ҳамин хел. вақте дакисат пул надошта бошӣ, ҳамин ҳисса дар ту дорам. тамом. мегум дар чой ҳичка қошуқ нашав. қандаш ки об шид якнимат мемонад. дидем ки мегемад. те ранги либосе буди ки ҳама пӯшидаш, не ки ҳичка нахаридаш. ҷавоби смсота дар 5 соат як бор метиҳад. вақте дар пешит боша 5 секунд пас телефонша хабар мегирад. аҷоиб нест?